Қисми дуюми романи Замини падарон. боби сеюм. малика имшаб ҳам ҷойгоҳи эшонро дар пойгаҳи хона андохта буд. вақте ки шавҳараш бо кафши чӯбин тап-туп карда ба хона даромад, зан худро ба хоб зад. аз равоқ лампаи карасинӣ хира рӯшноӣ мекард. Зиёдулло эшон ин тарафу он тарафи хонаро як аз назар гузарониду дар куҷо будани ҷойгоҳашро нағз дида бошад ҳам, худро ба нодонӣ зада қасдан баланд сулфида монд, то ки аз омадани худ маликаро огоҳ кунад. аммо зан ҷавобе надод. ақаллан дар ҷойгоҳаш як наҷунбид. лекин эшон хуб медонист ки вай ҳанӯз бедор аст. эшон ки ба ин тавр нозу нӯзҳои зани хурдиаш кайҳо одат карда буд, бе ҳеҷ чуну чаро салаву ҷомаашро ба мехи девор овехту аз болои намади сафед нӯкнӯки по роҳ гашта ва пешгаҳи хона ба бистари малика рафт ва хам шуда оҳиста як лаби болопӯши ӯро бардошта ба паҳлӯяш хобиданӣ шуд. зан нӯги курпаро бо ғазаб аз дасти ӯ кашида гирифту ҷойгоҳи ту ҳо дар поён гуфт. ин хел нагӯй, ҷони ширин. зани ёш шаб танҳо хоб кунад, ба бағалаш шайтон медарояд. дар китобҳои қадим ҳамин тавр навишта шудааст. эшон чашму рӯи занро шалаб-шалаб бусида лесида кӯшиш мекард ки коре карда ба ҷойгоҳ дарояд. аммо малика бо нафрат аз риши ӯ сахт кашида ҳамаашро канда мепартоям гуфт. ӯ ин гапро чунон ҷиддӣ гуфт ки Зиёдулло эшон дар ҳақиқат бовар кард ва тарсида ба зорӣ даромад. шӯхӣ накун ҷонам, сар деҳ айб аст. ман чӣ гуноҳ кардам? кани гӯй. охир ман шавҳари никоҳии ту ҳастам ку. ман аз ту бар ин шавҳар кайҳо безор шудаам, фаҳмидӣ? гуфт малика ҳанӯз риши эшонро сар надода. безор шудаам, рӯи хунукатро дидан намехоҳам. эшон акнун дасти занро мелесид ки зудтар ришашро сар диҳад. шайтонро ҳай гӯй, беақлӣ накун, ман шавҳарат, шармандагӣ накун. даф шав аз пешам, гуфт малика ва дандонҳояшро ғиҷирот занонида ва риши эшонро сар дод. сараш луч, ду даст кокули парошонияш аз болои синаҳои ларзонаш овезон буд. ӯ дар тан куртаи шоҳии сафед дошт ва ҳоло бешубҳа ба сурати фариштаҳои афсонавӣ монанд буд, вале фариштаи дар ғазаб, бераҳм ва сангиндиле. Зиёдулло эшон ду даст ба пеш гирифта ба як ҳоли табоҳ гуфт. хайр бифармо, чӣ кор кунам? амру фармон деҳ ки чӣ кор кунам? ба ман раҳм намой, маро пеш аз аҷал накуш. ҳар чӣ хоҳӣ ато мекунам, ҳар чӣ фармон диҳӣ ба ҷо меорам. ба ман ҳеҷ чизи ту дар кор нест, гуфт малика ба ногоҳ хастаҳол гашта. ҳоло хаёли вай ба дигар гапу корҳои ба шавҳари пир номафаҳм банд буд. Зиёдулло эшон оромии зоҳирии ӯро дида гумон кард ки каме аз ҷаҳлаш фаромада нарм шудааст. бинобар ин вай оҳиста ба китви зан даст бурда бо навозиш хоб кун азизам, монда шудаӣ, гуфт. аммо дар асл малика андаке ҳам мулоим нашуда буд. ӯ бо навозиши эшон бепарво бо ҳамон овози омиронае ки дошт пурсид. мулло Идрис чӣ гуфта омадааст? ҳа, вай, худо занад ӯро. эшон каме даступо хӯрда саросима шуд ки чӣ гӯяд. ман аз ту пурсидам ки вай чӣ мегӯяд? боз дандон совида талаб намуд зан. вай худобехабар омадааст ки моро муҳоҷир кунад. эшон худаш ҳам надониста монд ки чӣ хел ин гап аз даҳонаш баромада рафт. ба гуфтан гуфту вале худ ба даҳшат афтод ки акнун чӣ мешавад. гузаштагон беҳуда нагуфтанд ки мӯи зан дарозу ақли ӯ кӯтоҳ аст. барои ҳамин ҳар гапро ба зан гуфтан ҳаргиз нашояд, вагарна олам вайрон мешавад. ба куҷо?
ба Афғонистон бо ҳарос пурсид зан, ки нияти ба Афғонистони мусулмонобод гурехтан ва аз он ҷо ба ҳаҷ рафтани шавҳарашро медонист. Не, гуфт эшон, ба водии Вахш ва заминҳои Навкорам, ба ҷое ки тобистон аз гармии офтоб майнаи одам ҷӯшида турш мешавад. майнаи ту бе ҳамин ҳам кайҳо турш шудагӣ, гуфт малика ва лаҳзае ба андеша рафт, ки агар эшонро ба кӯчидан розӣ кунад чӣ шавад. ба ҳар ҳол ба ҷойҳои нав меравад, одаму оламро мебинад, ба дилаш шамоли дунё мезанад. хайр хоб кун азизам, гуфт эшон тамаллуқкорона, китфони занро ба оғӯш кашида. ист. малика бо оринҷи даст ба шиками пури эшон нихта кард. ман ба кӯчидан розӣ. чӣ гуфтӣ? ту ақлату хурдӣ магар? бонг зад эшон. ӯ ин гапи ногаҳонии занро шунида қариб аз ақл бегона шуда буд ва ҳоло рӯй ба қибла нишаста ба Офардигор оҷизона муноҷот мекард. худоё, маро ба чӣ рӯзи сахт гузоштӣ? охир ба ин зани ноқисулақл шарму ҳаё деҳ. худат ноқисулақл, гуфт малика бепарвоёна. балки хости худо ҳамин будагист. охир аз ду сар ман ба ту дар кор нестам. ту ба Маккатулло ба ҳаҷ меравӣ ва маълум нест ки баргашта меоӣ ё не. ман дар ин сангистон, дар ин чаҳордевори ту пусидан намехоҳам. беҳтараш биё ту ҳам ба ҳаҷ нараву, ҳарду ба Вахш мекӯчем. замини ноободро обод кардан ҳам савоб аст. савоби ин балки аз савоби ҳаҷравӣ кам набудагист. ту як зани мусалмон ба Вахш чӣ кор мекунӣ? эшон ҷон коҳонда гапи занро гардониданӣ мешуд. он ҷо на масҷид асту на мусулмонӣ, ҳама кофиристон. зану мард, лучу урён, кофиру мусалмон як шуда рафтагӣ. ҳеҷ гап не, шаҳри якчашма рав, якчашма шав, гуфтанд. малика бар қасди шавҳараш розӣ буд, на ин ки ба вахши кофиристон ҳатто ба дузах равад. зиёдулло эшон мисли шахси моргазида печутоб мехӯрд. аз тарси он ки дод гӯяд, одами бисёр ҷамъ мешавад, дандон ба дандон монда, лабҳояшро газида хуншор карда буд. ниҳоят ӯ ба ин қарор омад, ки занро бо макру фиреб аз фикраш баргардонад. ман медонам, ки ту дар хона нишаста бисёр зиқ шудаӣ, бо меҳрубонӣ сохта, гуфт ӯ. майлаш, ман ҳам ҳоло ба ҳаҷ намеравам. агар хоҳӣ, ҳардуямон ба Афғонистон мекӯчем. он ҷо масҷиду мадрасаҳо ҳама дар ҷояш. ҳар чӣ бошад ҳам мамлакати мусулмонобод, мардумаш осуда. бесабаб нест, ки ҷаноби олӣ ҳам аз ҳама мамлакатҳои дунё Афғонистонро беҳ дониста дар он ҷо қарор гирифтанд. мо он касро ҳам рафта зиёрат мекунем. не, бо шиддат сухани эшонро бурид малика. ҷаноби олӣ амаки ман нест, ки ман пазмон шуда бошам. ман дар Афғонистон кор надорам. агар хоҳӣ ба Вахш мекӯчем, нахоҳӣ ман танҳо меравам. эшон аз ин қарордоди далеронаи зан сахт ба воҳима афтода гаранг буд, ки чӣ гӯяд. зани бешарм шамшери бераҳм аст. агар гӯяд, ки хуб, ман розӣ ҳамроҳ меравем, зан баъд ин гапро маҳкам дошта боз далертар ва берӯтар мешавад. ва агар гӯяд, ки не, ба ҳеҷ куҷо намеравем, сангистони худамон хуб аст, малика дар он сурат худам танҳо меравам гуфта мехезад. расвоӣ мешавад. зиёдулло эшон ночор боз ба насиҳату зориву зурна даромад. азизам, худат зани оқилаву доно ҳастӣ. шайтонро ҳай гӯй. ба васвасаи шайтон афтода маро шарманда макун. ҳар чӣ гӯӣ, ҳар чӣ пурсӣ муҳайё мекунам. боз як гӯшвори тилло мехарам, кафши булғор, бахмалу қимҳо, ҳамашро меёбам. шоҳзан карда мемонам туро. малика ин гуна ваъдаҳои росту дурӯғи шавҳари пирашро бисёр шунида одат карда буд. ва ҳоло ба чӣ гуфтани ӯ аҳамият надода, хомӯш фикр мекард, ки қарордоди худро ба чӣ чора амалӣ кунад. ӯ
ҳоло мехост ки бо мулло Идрис вохӯрда маслиҳат пурсад. агар малика бо сари қоқи худ аз ду сар эшон як хас ҳам намедиҳад, тану танҳо равад, оё онҷо сарпаноҳе медиҳанд? зиёдулло эшон сару рӯи маликаро молида бусида гуфт ки ба ҷогоҳ дароз кашад, хобида дам гираду ақлашро кор фармояд. малика низ аз сергапии эшон безор шуда таклифи ӯро қабул карду ба ҷояш дароз кашида сарашро ба болишт гузошт. шавҳари пир гумон кард ки занаш акнун шайтонро ҳай гуфта аз шасташ фаромадааст ва дар дил шодикунон хост ки ба бағали ӯ дарояд. ҷои ту имшаб дар пойгаҳ аст, омирона гуфт малика. эшон хуб ман баъд меравам гуфта беномусона боз ба ҷойгоҳи зан даромадан хост. ман ба ту чӣ гуфтам? Бонг зад ва аз болиш сар бардошт зан. набошад ман ба он ҷо рафта хоб мекунам. Не, чаро? саросима шуда монд эшон. ӯ метарсид ки агар зан дар пойгаҳи хона рафта хоб кунад, мумкин аст худи ҳамин шаб вайро дар хоб монда гурезад. барои ҳамин вай зуд розӣ шуд ки ба пойгаҳи хона рафта мехобад. лекин ҳанӯз ҳам дар умеди шафқати зан ба рӯи ӯ хам шуда менишаст. хайр кани даф шав аз пешам, гуфт малика бо нафрат. зиёдулло эшон аз ғазаби ӯ тарсида хуб гуфту бархоста бо сари хам качкач қадам ниҳода ба сӯи пойгаҳ равон шуд. малика аз дигар сар ба болиш гузошту як нафаси чуқур кашид. аз фикру мулоҳизаи зиёд сараш варам карда буд ва сахт дард мекард. вай агарчи хоб надошт, чашмонашро ба зурӣ маҳкам пӯшид, вале хаёлҳои бесару нуги ӯ мисли аввала ором намемонданд. вай ҳоло дар тамоми саргузашти ғамангези худро ба ёд меоварду то рафт ба зодгоҳаш оббурдон ба амаки марҳумаш ва шавҳари пираш нафраташ ҷӯшида, фикри муҳоҷиршавӣ дар вай қавитар мегашт. ӯ дар ҳафтсолагӣ аз падар ва дар 11-солагӣ аз модар ятим монда буд. падараш чӯпон буд ва рамаи бузу гӯсфандони эшонро мепоид. дар яке аз рӯзҳои баҳор ӯро дар чарогоҳ барқ зада кушт. пас бародари падараш Ғайбулло, ки як шахси бисёр чашмгуруснаю молпараст буд, бо мақсади ҳамаи мероси додарашро соҳиб шудан, модари маликаро ба никоҳи худ даровард. лекин дар хонадон тамоми ихтиёр ба дасти зани калонӣ буд ва ӯ ба модари малика асло рӯз намедод. ҳамеша бо вай ғурбат мекард ва оқибат сил карда ӯро кушт. баъди вафоти модараш малика дар ин хонадон тамоман беҳомӣ шуда монд. зани амакаш ӯро ҳар рӯз аз саҳар то бегоҳ кор мефармуд ва беҳудаву баҳуда дошта мезад. азбаски духтари худаш хушрӯ набуд, занак аз ҳусни табиии малика низ рашк бурда ӯро азоб медод. малика ҳанӯз 15-ро пур накарда буд ки аз ҳамсояҳои гирду атроф хостгорҳо омадан гирифтанд. лекин Ғайбулло ва занаш ҳаргиз дар фикри хушбахт кардани малика набуданд. онҳо мунтазири домоди саховатманде буданд ки ҳарчи бештар қалин дода тавонанд. боре Ғайбулло бетоб шуду қори Зиёдулло эшонро барои дуохонӣ даъват кард. эшон он рӯз аз даҳони худи Ғайбулло шунид ки вай ҷиянашро ба ягон каси одамшаванда доданист ва рӯзи дигар ба малика хостгор фиристод. ба Ғайбуллои бемор аз дуои эшон дида суханони хостгори ӯ бештар шифо доданд. эшон ваъда карда буд ки ба ивази малика ба Ғайбулло 20 гӯсфанду як модагов медиҳад. баъди ин гуфтугӯ Ғайбулло дарҳол сиҳат шуда хесту дар фикри тӯй афтод ва ба зудӣ духтарчаи 15-соларо ба эшони 50-сола ба болои 2 палонҷ никоҳ карда дод. зиндагонии малика
дар ҳавлии эшон низ ҳаргиз хубӣ надошт. ҳар рӯз ду палонҷаш ӯро мисли ҷурӣ кор мефармуданду ва ба эшон гапҳои бардуроғ зада иғво мехезонданд. худи эшон ҳам ба мақсади чашми зани хурдиро тарсондан ба ҳар баҳона ӯро дошта мезад. оқибат малика низ бо мурури солҳо қувват гирифта, ақлаш даромаду бо палонҷҳо ва бо эшон муқобилат мекардагӣ шуд. як сабаби ҷиддие буд, ки забони эшонро дар пеши занҳояш кӯтоҳ мекард. ӯ 3 зан гирифта бошад ҳам аз вай фарзанд намерӯид. занҳои калонии эшон ба тақдир тан дода буданду фақат шикамашон серу танашон бутун бошад, аз шавҳарашон наменолиданд. аммо малика ҷавон буд. дилаш аз як хониши булбул дар боғ ё ки тамошои қатори турнаҳо дар ҳаво ба хуруш меомад. гоҳо аз дур аз чарогоҳи баланди нолаи наи чӯпонро шунавад, дилаш хазин гашта ба хаёлоти ғамангез мерафт ва баръакс баъзан ногаҳон дар кӯча хандаи мардони бегонаро шунавад, дилаш гум зада таҳ мекашид. шабҳои дарозро дар ҷойгаҳ печутоб хӯрда бо чӣ азобе рӯз мекард. алалхусус имрӯз баъди бо ду марди босалобат вохӯрда ҳамгап шуданаш, баъди шӯхиҳои мулло Идрис, ки ту духтари ҳазрат мешӣ, ман мехостам ба ту як шӯи нағз ёбам гуфтанаш, дили малика ба туғён омада буд. вай ҳар сухани мулло Идрисро ба ёд оварда, аз чӣ сабабе бошад, ки ба тамоми аъзои баданаш гармии фора мемедавид. дар қаъри дилаш як шодии ноаёне пайдо мешуд. барои чӣ ман духтари ҳазрат нестам? Бо алам фикр мекард ӯ. оре, агар малика зан не, балки духтари ҳазрат мешуд, чӣ хубе буд. дар он вақт ба вай аз нав хостгорҳо меомаданд. аз нав барои вай тӯю тамошоҳо мекарданд ва шояд ӯ аз нав ба ягон шавҳари ҷавоне монанди мулло Идрис шӯху дилкаше мерасид ва то абад хушбахт мешуд. бале, малика ҳоло мехост, ки ҳама чиз барои вай аз нав сар шавад. вай мехост, ки ҳама чизи кӯҳнаро, ҳавлӣ, боғу роғ, палонҷҳои кунсӯз ва эшони пирро дар як лаҳза зада дарҳаму барҳам кунад ва мисли турнаҳо ба фазои кушод баромада баланд баланд парвоз кунад. дили зани ҷавон пур аз орзуҳои ширин, ташнаи озодӣ, ташнаи ишқу сурур буд. оё Зиёдулло эшон ҳоло чӣ фикр мекард? ӯ ночор дар бистари рӯи пойгаҳи хона дароз кашида, худро ба хоб андохт. вале дар асл чун рӯбоҳ ҳар як ҳаракати маликаро поида мехобид. ва агар ҳис кунад, ки малика қасди баромада гурехтан дорад, эшони пир тайёр буд, ки чун саги хабгир ба пӯи вай дарафтад. имшаб дар сари эшон хаёлҳои мудҳише чарх мезаданд. акнун намешавад, гуфт ӯ худ ба худ. бо ин зан дигар зиндагӣ ҳаром аст. эшони пир тасаввур мекард, ки пагоҳ малика ӯро тарк карда, ҳамроҳи ду марди бегона аз қишлоқ баромада равад, чӣ мешавад? пагоҳ рӯзи намози ҷумъа аз ҳар тараф мардум дар масҷид ҷамъ мешаванд ва ин фоҷиаи то алҳол гӯшношунидро тамошо мекунанд. мардум ҳама тамошобин. муридҳояш чӣ? муридҳояш ҳам аз он муридҳои пештара не. пештар эшон як фатво диҳад, ки ин зан аз дин баромадааст, дарҳол сангсор мекарданд. акнун ҳукумат суду тергав мекунад. замона ганда шудааст. кофирҳо мусулмонро бо мусулмон ҷанг меандозанд. ҳамаро аз дин гардондан мехоҳанд. ин малика зан не? бало шуд. эшон афсӯс мехӯрд, ки чаро барвақттар бо баҳонаи ҳаҷравӣ ба Афғонистон нагурехт. шояд он вақт ин кулфат ба сараш намеомад. малика низ ҳамроҳаш мерафт. акнун намешавад. малика
дигар ба ҳеҷ ваҷҳ ҳамроҳи ӯ намеравад ва агар то ба гоҳӣ зинда монад, ӯро дар пеши мардум шарманда мекунад. пас набояд ки вай то ба гоҳӣ зинда монад. пас вайро куштан лозим. эшон дастонашро мушт карда ба сари синаи худ зер кард. ман туро худам бо дастони худам хафа карда мекушам, зани баттол. лекин эшон дар умраш гунҷишкро ҳам накушта буд ва то ҳол аз дидани рӯи мурда метарсид. бинобар ин ӯ хуб медонист ки барои вай маликаро хафа карда куштан кори ҳазл нест. вале бо вуҷуди ин аз нияти мудҳиши худ баргаштан намехост. мекушам вайро куштан дар кор. такрор ба такрор мегуфт эшон худ ба худ. ӯ ба сӯи ҷойгоҳи малика нигоҳ карда дар рӯшноии хираи лампа дид ки зан рӯ ба боло ором хобидааст. оҳиста аз ҷояш бархост. малика ҳанӯз бедор буд, лекин аз ҷо хестани шавҳарашро пай бурда чунон вонамуд кард ки кайҳо ба хоби маст рафтааст. ҳатто мижа намезад. дар сукунати шаб пишпишкунон нафаскашии ӯ бар аъло шунида мешуд. зиёдулло эшон як лаҳза рост истода нафаскашии маликаро гӯш карда боварӣ комил ҳосил кард ки маст хобидааст. ба сӯи вай равона шуд. дасту пойҳои ӯ меларзиданд. дам ба дам нафастанг мешуду ҳис мекард ки пешона ва тахтапушташ арақи сард баровардаанд. вале азми ӯ қатъӣ буд. аз нияти сиёҳаш баргаштан намехост. мекушам, дар хобаш куштан осонтар аст, мегуфт ӯ дар ҳар қадам ва ниҳоят ба назди малика расида ба болои сараш хам шуду ду даст ба гардани вай бурд. малика аз қасди бади шавҳараш пай бурдагӣ бар ин як ларзида бо ҳарос чашм кушода буд ки эшон гурсӣ карда худро ба болои зан партофту дудаста ба гулӯи вай дарафтод. дасту пойҳои малика дар зери курпа монда буданд ва ҷуссаи сергӯшти эшон ӯро зер карда ҷунбидан намемонд. дар ҳамин лаҳза дили ҳассоси зан фоҷиаи ба сараш омадаро бо ҳама даҳшаташ ҳис карду бо тамоми қувваташ зур зада як дасташро аз зери курпа кашида бароварда ба риши дарози эшон чанг андохт. эшон аллакай бо ду дасти ларзонаш аз гулӯи зан хафа мекард ва кам монда буд ки ба нияти ифлосаш расад. вале зан бо ҳавли ҷон аз риши ӯ чунон сахт кашид ки аз чашмони эшон алав парида хун ба сараш заду дастонаш якбора суст шуданд. зан як ҳавуч риши ӯро бо як қабат пӯсту гӯшташ канда гирифта буд. эшон саросима гулӯи занро сар дода ба манаҳи худ часпид ки хуншор буд. дузахӣ, чӣ кор кардӣ ту? Бо дарди манаҳаш тоб наоварда пурсид эшон. худат дузахӣ, бо нафрат ҷавоб дод зан ва аз риши дар ҳавучаш буда ғиҷинаш омада дасташро ба курпа молид. баъд дасти дигарашро низ аз таги курпа бароварда эшонро аз болои худ тела дода афтонд. сипас ҷонсаракона ба тоқча даст дароз карда қайчиро ёфта гирифту нимхез шуда гуфт: агар боздарафтӣ, чашмонатро кофта мегирам. ту девона шудӣ? ман фармуда дасту пои туро мебандонам. гӯён эшон ки ҳанӯз намедонист манаҳи хуншорашро чӣ кор кунад. ӯ ҳоло дар воҳима афтода буд ки пагоҳӣ бо манаҳи хуншору риши канда чӣ хел ба масҷид мебарояд. ба мардум чӣ мегӯяд? аз рӯи шариат марди беришро ба пешнамозӣ роҳ намедиҳанд. пас пагоҳ дар намози ҷумъа вай чӣ хел ба пешнамозӣ мегузарад? ҳаққи ту сангсор карда куштан аст. боз ба зан дуғ зад ӯ. ман дигар аз ҳеҷ балоятон наметарсам, гуфт малика
бепарвоёна ва бархоста пилтаи лампаро бардошта хонаро рӯшноӣ карду камзули бахмалашро ёфта пӯшидан гирифт. дар ин бевақтӣ куҷо меравӣ? Бонг зада пурсид эшон ва як хазида дами дари хонаро гирифт ки малика баромада наравад. дур шав аз раҳам, бо ғазаб гуфт малика. эшон аз ваҷоҳати зан пай бурд ки ӯро зери по карда мегузарад. дароз хобида ҳарду пои маликаро маҳкам оғӯш кард. намемонам, ҳоло ки ман зинда ҳастам, намемонам. сар деҳ мегӯям. малика ҳам каме хам шуда кӯшиш мекард ки пойҳои худро аздастони мисли бадани мор сарду нафратовари эшон халос кунад. аммо шавҳари пир монанди бачаҳои инҷиқ пойҳои ӯро сар намедоданд. маро хор накун. аввал маро куш, баъд баромада рав. маро зинда нагӯрон, мегуфт эшон. малика ҳарчанд зур зад ки пойҳояшро ба хубӣ аз дасти эшон халос кунад, нашуд. эшон дар сари роҳи ӯ мисли мор кулча зада пойҳояшро ҳалқабандӣ карда гирифта буд. ба куҷо меравӣ? Ба ман гӯй. гаштаю баргашта зора мекард вай. малика ҳанӯз худаш ҳам аниқ намедонист ки ба куҷо рафтан мехоҳад. ӯ мехост ки аз хонаи нафасгир ва дами нафаси шавҳари дилнокаш худро дур кунад. вале дид ки ҳоло илоҷе аз дар баромадан нест. ночор то пагоҳӣ сабр карда истоданӣ шуд. сарде, ман ба ҳеҷ ҷо намеравам, гуфт ӯ. аммо эшон ин гапи занро фиреб пиндошта бовар намекард. дурӯғ мегӯӣ, маро фанд медиҳӣ? рост мегӯям, сарде, ман монда шудам, мегуфт малика. набошад ба ҷоят гузашта хоб кун. майлаш, сар диҳед. эшон агарчи ҳанӯз ҳам бар ростии сухани зан шубҳа мекард, оҳиста ҳалқаи пойҳои ӯро сустар намуд. малика бо қаҳр пойҳояшро як кашида гирифту пас гашта ба ҷойгоҳаш даромад. зиёдулло эшон як нафаси сабук кашида аз ҷояш хест ва дар ҳамин лаҳза ҳис намуд ки аз манаҳаш ҳоло низ хун мечакад. ӯ аз нав ба воҳима афтод ки акнун бериш чӣ кор мекунад. агар рафту дигар тамоман насабзад чӣ? дар пиронсолагӣ расвои олам мешавад. ту риши маро чӣ кардӣ? фиғонаш баромада пурсид ӯ аз малика. малика ҷавоб надод, гӯё ки чизеро намешунид. барои вай кайҳо Зиёдулло эшон вуҷуд надошт. ӯ дар рӯи ҷойгоҳ ба эшон пушт гардонида менишаст ва ногаҳон эшон пай бурд ки вай фиқ-фиқ мегирияд. ин гирияи зан барои шавҳар хеле тааҷҷубовар намуд, зеро ки малика дар чанд соли охир асло гирия намекард. вай борҳо ба эшон гуфта буд ки дар соли аввали хонадориаш рӯзу шаб гириста ҳамаи ашкашро рехта тамом кардааст. аҷаб ки имшаб ӯ боз аз нав мегирияд. ту гирья мекунӣ? пурсид эшон ба малика. малика бе он ки ба шавҳараш чизе гӯяд, боз сахттар ба гирья даромад ва акнун бо садои баланд ҳунг-ҳунг мегирист ки ҳатто дар рӯзи мурдаи модараш ин қадар нагириста буд. вале худаш дар дил хурсанд буд ки боз мегирияд, боз ашк мерезад. маълум мешавад ки вай ҳам ҳанӯз дил дорад, ҷавонию ҷавлон дорад. вай ҳанӯз умедвори ишқ аст. ин ишқ гӯё мукофоти нисфи ҷавонии бесамар рафтаи маликаи зор буд. зиёдулло эшон аз ҳунг-ҳунг гиристани малика дар ташвиш афтод ки занҳои калонӣ, ҳамсояҳо ва ҳатто меҳмонҳо шунида оянд чӣ мешавад. ӯ бефоида зур мезад ки бо ҳар гуна суханҳои ширин озориву тавалло маликаро ором кунад, зеро ягон сухани эшон ба гӯши зан намедаромад ва ӯ то рафт баландтар, озодтар садо бароварда мегирист. ҳама аламҳои дилашро бароварда
барои ишқи навъи тавлид ёфта ҷой холӣ мекард. Зиёдулло Эшон азбаски сабаби аслии ин гирьяро намефаҳмид, ба ақли худ гумон кард, ки зиёни зан гирифт ва барои ором кардани ӯ дучӯка нишаста ба ёсинхонӣ сар кард. овози гирьяи маликаро шунида, аз хонаҳои худ ду зани дигари Эшон омаданд. зани калонӣ, ки биби Отун мегуфтанд, худро ба гулӣ зада пурсид: «Отунчаро чӣ газид, мор ё каҷдум?» зани дуюм, ки барои миёнборик буданаш Химча лақаб гирифта буд, гӯё таскин медод: «Каҷдум бошад, ҳеҷ гап не, саҳарӣ аз он хонанд, дардаш мемонад». малика суханони палонҷҳояшро нағз шунида бошад ҳам ба сӯи онҳо нигоҳе накард, чизе нагуфт, лекин гирьяи ҳунг-ҳунгашро бас кард. Зиёдулло Эшон ҳам сураи Ёсинро ба поён нарасонида, сӯи малика як суф карду аз ҷо хеста ба Химчаву биби Отун нигоҳ кард. онҳо дар қафои Эшон паҳлӯи ҳам рост меистоданд. «Шумо барои чӣ омадед?» норӯзиёна пурсид Эшон. «Гирьяи Отунча тамоми қишлоқро бедор кард ку», гуфт биби Отун. «Мо гумон кардем, ки бечораро мор газидааст». ин дам чашми Химча ба риши шавҳараш афтоду манаҳи ҷароҳати ӯро дида: «Вой ман мурам, манаҳи шуморо кадом саг газид?» гӯён пурсид. биби Отун ва Химча баробар ба манаҳи Эшон даст бурданд. «Хунаш намондааст, аз сиёҳии дег бастан дар кор», гуфт биби Отун. «Химча, рав аз сиёҳии дег тарошида биё. гӯшташро ҳам канда гирифтааст, дигар риш намесабзад», гуфт Химча бо ҳайрат. «Рав, зудтар рафта аз сиёҳии дег биёр», гуфт ба вай биби Отун. Химча хуб ҳозир гуфта давида рафт. биби Отун аз дасти Эшон кашида, ӯро бо лампа наздик бурда шинонду акнун дар рӯшноии лампа ҷои ҷароҳаташро дурусттар дида ба воҳима афтод. «Хайрият, баробари ришатон ҷоғатонро канда нагирифтааст». «Не, ҷоғам сиҳат», гуфт Эшон. «Шукр, ҷоғатон сиҳат», такрор кард биби Отун. «Лекин дигар ришатон намесабзад. Чӣ кор мекунед? Аз риши буз часпонда мегардед. Ту ҳам маро масхара мекунӣ?» қаҳраш баромада пурсид Эшон. «Не, ман гапи будагиро гуфтам. Ҳамаи шумо курнамак ҳастед», бонг зад Эшон. «Худо мезанад шуморо, ношукрҳо». биби Отун лаб газида хомӯш истод. Химча дар нӯги рӯймоли докааш аз сиёҳии дег овард. биби Отун онро ба манаҳи Эшон зер карда буд, ки Эшон аз дард уҳ-уҳгӯён нолиш кард. «Майлаш, бо ҳамин рӯймол печонда бандед», маслиҳат дод Химча. биби Отун рӯймоли дарозу сербари занонаро бо манаҳу гардан ва калаи Эшон чанд бор печонда баъд воҳима карда баст. вай: «Афтатон арвоҳ бар ин шудааст, кас метарсад», гӯён хест аз ҷояш Химча. Эшон аз ин гап аламаш зудтар шуда ба вай бо оташинӣ гуфт: «Даматро гиру рафта барои таҳорат об гарм кун». Химча бо сари хам аз дар баромад. биби Отун як ба ҷойгоҳи дар пойгаҳ буда нигоҳ карду дар дилаш «Мур аз ҳамин рӯ зад, ки 3 зан гирифта дар пойгаҳ хоб мекунӣ», гуфта шавҳари пирашро маломат кард, вале ба рӯяш боз хушомад мезад. «Ба хонаи худам барам? Не, ҳоло ман таҳорат мекунам», гуфт Эшон ва аз китви зани калонӣ даст гирифта аз ҷояш бархост.